бозам ассалому алайкум дӯсто ва бародаро, ҳазор омад барои дастгиритон. имрӯза навори мода баҳри шумо яксар биқачаи шведи номери яка пешниҳод мекунам бародарҷоно. Бениҳоят супер биқачаи картинка мана бо диққат тамошо кунед. Хуб чизи хуб худаш маълумай. Бениҳоят биқача ғавсай, почои ғавси хубам дорад, калаи гирд кожаи тай қатиқ краскара хуб хушрӯ аҳамият ден бародарҷоно ва арқаи молам хуб хушрӯ аҳамият ден. Мана пову пари мол хишайда мера бинен охир бародарҷоно, моли хуб ай хишайдамуш маълумай меган. Бародаро, адреси мо ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, пештара ном Калхозобод. Рақами мо 4359898. Дар ин номро WhatsApp ҳам дорем, имор ҳам дорем. Бародарҷон занг бизанед, иншоаллоҳ нархам нархи дастрасай. Баҳри шумо 14,500 сомон муомила ва доставка тамоми шаҳри Ҷумҳурии Тоҷикистон. ва бародарҷон дастгирия фаромӯш накунед. Бениҳоят моли хубай. Масъалаи пову паршам хуб хушрӯ аҳамият диҳен. қафаси синаи мола хай моли хуба, таърифиш зиёдӣ дар кор нестай. ҳазор омад барои дастгиритон. Лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед дӯсто бародаро. Як дона лайк ва подписатсия ягон ҷои мову шумо кам намешава. Ҳамин канал ки пеш гирафт, иншоаллоҳ молои хубам баҳри шумо пешниҳод мекунем. Аллоҳ нигаҳдортон боша. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худо нигаҳдор. Занг бизанед, муомила мекунем.